Шаб бахайр, дӯстони азиз. Не ки видеоро кай мемонам, намедонам. Акун ташвиши мӯи сар наше, бурмадаеста, иншаалло. Хуб, ия бибинед то охира. Метрои Люблино, ҳиҷомаи Бобоҷон 88, «Одежда, обувь», якум этаж. И тараф, мақсад, дарни ҳамиҷа ҳиҷомаи мо. Бибинед, ин лентаҳо барои чӣ задагиан. То охира тамошо кунед, дӯстон, то охира. «Одежда, обувь», ина магазини Ҳоҷиён. Бибинед, лента задаги, ҳама распродажа. Магазин полный распродажа. Бачаку, успеть кунед, иҷа ки омадед, дӯстони азиз. Ина иҷа телефон, телефон мефурӯшам ба ҳазор. Духиё, ҳамаи шароитош хуб, тапочка, туп, балои волейбол. Хуб, духиё распродажа. Бисмиллоҳ, медурем иҷа. Ман оқа намефаҳмам, ҳамин братчикара мегим, полный нақл мена созиё. Акамиҷон, нигаҳ кун, полный тоҷики деҳқони гап зан. Ҳами та мерем, тамошо кара, гуфта гуфта мерем, а исм меоем. Бачаҳо, лайка фаромӯш накунед. Распродажа барои весенний, уже барои бори тирамо, осенний, тирамо мешава, весенний баҳор мешава. Қарси, айҷа сарка, айҷа сарка. Сезони нав сар шуда, ҳама чиз дар магазин распродаж кард. Хуб. И пара чизе мебини, ради боло, поён, куртка ко, ниҷа комплектакои турецкий ҳам ҳастанд, толстовка ко, футболка, моделои ай 3,5 то 5,5, 6 ҳазорая будан, ҳозир ҳамашон распродаж 2000-ӣ шудагиан. Яхе чизои анархои худшо ҳам арзон шудагия, 500 рубли, 1000 рубли. Ҳамашон ҳозир аввал то охира распродажи 2000-ӣ шудагия. Ини хали модный ако, рубашкаакое ки накидкая болои футболкая мешавад. Е, бачаҳо, ёшни чанд сумаи? Ҳамаш распродаж 2000 шудагия. Рубашка. Ё давраи мехчу чанд сум будан без рас? Модело 3,5, 4000, 3000, охири охириш ҳамин 3000 шудагия, ҳозир ҳамин распродаж кард 2000. Ина безрукавкаку. Барои тирамо. Я парашо и уже осенний модело, иам ҳамин распродаж да, я параш сер, я параш кавуд. Ини пара байн ки мерем, ниҷада распродаж арзонтарош ҳам ҳаста. Инҷа бруко. Ҳамашон распродаж 1000 рубли шудага. Ини аввал то охираш невирад, ҳамаш распродаж 1000 рубли. Ё футболка ҳамаш 1000 рубли, ё? Полоям ҳаста, ни моделам ё турецкий. Ҳамаи намуд футболка ҳаст, бачаҳо. Метрои Люблино. Пара ки боша, и параи моделое ки 2,5 ҳазор, 3000-а будан, ҳамашон распродажи 1,5 ҳазорӣ шудан. Ҳама ҳами то. Ин рубашкакои турецкий, ин ё турецкий, низ безрукавкакоам турецкий. Хуб. Футболкакоам качество люкс. У пара ки гузарем, свитерако, свитеракои люксо ҳастан, моделое ки 4,5, 5 ҳазорӣ будан, 5,5 ҳазорӣ будан, ҳамашон ози распродаж 3000-ӣ шудаган. Ини свитерои хушрӯ чанд я? Ин модели ози распродаж 3000-ӣ шудаган. На свитеракои лороканан, ки дар любой ҷо 5000-ӣ, 5,5 ҳазорӣ, 4,5 ҳазорӣ охирш мефурӯшанд, ози распродаж 3000-ӣ шуд. Ни обуфако, моделое ки 5,5, 5000-ӣ, ними якум ряд, беғарз ай ними чор дона, ҳамаш натуральный кожа, инам ҳамаш распродаж 3000-ӣ. И Кроссовка. Чор дона чӣ гуно дора? И чор дона кожа нест, сабабе ки дар поён нағунҷид, дар боло монда мешавад. Ҳамашон ёш аслан натуральный кожа. Чанд сумиян? Ҳамаш распродаж 3000-ӣ. Ми ряди боло, поён то охира распродаж 3000-ӣ. Инҷаам брукакое ки турецкиян, качествои люкс, 6000-ӣ, 6,5 ҳазорӣ будан, инам распродаж 3000 шудагиан. Ҷинсако, ҳама ҷинсако, моделое ки 5,5 ҳазор, 6000, ҳамин качествои люкси люксош распродаж 3000 шудагиан. Бо ҷинсҳои арзонтарам ҳастанд. Аввал сар кара ай бананои турецкий, полуклассика, классика модело то ҳанами ряда, то ҳанами ряда распродажи 1,5 ҳазориам. 1,5, ҳама ҳам бруко 1,5 ҳазор, ё любой намуд ҷинс, бача, 1,5 ҳазор. Дальше бо. Ба аи ряд сар кара ҳади брукакои широкий айку, брижакои ин бачаҳои ёш нағз меёнанд бисёр. Ҳамин модело ба отдельный витринаи ҷинсое ки ай ҳамун моделои 3000-а распродажа, дутаи сетаи мондагиҳоша гирифта, распродаж 2000-ӣ кардем. Ҳамаи ҳами ҷинсо 2000-и? Ё распродаж 2000-ӣ. Боз ки боша, обуфои ни люксо, моделое ки ай 6,5 ҳазор сар шуда то моделои 10 000, 12 000-а мерафтанд, ҳамашона распродаж 5000-ӣ кардем. Ҳамаш 5000-и? 5000, натуральный кожаи люкс. Ина, бачаҳо, бибинед, ҳама ҳамиё барои шумо. Метрои Люблино, Краснодарский 66, корпус 2. Кадме ҷомаи мо намедонед, дар дуюм этаж моем, дар якум этаж инаи бародаро метавонед шо ба. Ай соатҳои 8-9 сар то соати 11-12 шаб кор мекунем. Кор мекунем, иншоалло. Бародаро, магазини Ҳоҷиён, худмон дар ҳамиҷа ҳастем, худмонам аз ҳамиҷа, сомам аз ҳамиҷа харид мекунем. Бародаро, метавонед, иншоалло, ба дили пул биёед. Рақамҳо дар рӯи экран, ҳозир монтаж мекунем, мепартомаш. Пага шанбе, рӯзи шанбе, иншоалло. Касе выходной дора, мо бе выходной. Бе выходной мо кор менем. Бачаҳо, причёскара бинем, мӯи сар меброяд. Оли ман красавчик мешавам. Лайк ҳамон, бародар. Худо нигаҳдор, барори кор.